як вакили парлумони Тоҷикистон пешниҳод дорад барои кам кардани ҳолатҳои қоидавайронкунӣ дар роҳ ва садамаҳои маргбор ҳаҷми ҷарима барои ронандаҳо боло бурда шавад. ҷамшед Муртазозода, вакили парлумони Тоҷикистон бовар дорад, бо ворид кардани тағйирот ба қонунгузорӣ ва боло бурдани андозаи ҷаримаҳо вазъ дар ин самт тағйир меёбад. ҳатто Лондон набинед ки раҳошон бениҳоят раҳои масалан майда ҳастанд, лекин дар он ҷо масалан пробка нест. имрӯз аз насиҳатҳо мо бояд аллакай ба кори амалӣ гузаронем ва бинобар ҳамин агар дар кодекси мурофиаи ҷиноятӣ бо ташаббуси вазорати корҳои дохилӣ ки имрӯз дар ин бора гап задан, агар ташаббус нишон диҳанд ки ҷаримаҳо дар натиҷаи набастани тасмаи бехатарӣ, надоштани масалан креслои масалан барои кӯдак, инҳо низ зиёд карда шаванд, ба фикр мекунам ки ба манфиати кор аст. Тоҷикистон дар 2 соли пеш ҷарима барои баъзе қоидавайронкуниҳо дар роҳу нақлиётро боло бурд. Масъулин мегӯянд баъд аз шадид кардани ҷазо шумори онҳое ки сархуш сари чамбари мошин менишастанд кам шудааст. ба гуфтаи масъулини вазорати корҳои дохилӣ, қариб аксар садамаҳои нақлиётӣ бо айби пиёдагардон рух медиҳанд. Сабаби асосӣ 40% садамаҳо ба айби пиёдагардон. ҷой муайян шудааст, чароғи раҳнамо ҳаст. ҳамин 5 қадам 10 қадам зиёдтар монда қоидаи гузашта чунки вақте ки ронанда ҳай мекунад вай умед дорад ки пиёдагард дар ҷои муайян карда мегузарад, вай нохост мебурад, вай чунки ҷое ки аломати пиёдароҳ ҳаст, ронанда хоҳад нахоҳад сурати ҳараката паст мекунад. пешниҳоди боло бурдани ҳаҷми ҷаримаҳо дар кишвар дар ҳолест ки аксар ронандаҳо аз ҳаҷми ҷаримаҳои кунунӣ розӣ нестанд ва бар ин боваранд ки боло бурдани ҳаҷми ҷарима ҳам роҳи ҳал нест. одамо ҳами ҷамъият биёянд места ака мегӯянд ҳамун знак ма мумкине мошини майда дасти чап дасти рост мумкине рафтан меён чӣ хел кравара чӣ хел гирифтагӣ ҳамун знака намедонед хай ҷош мебиёяд ки ҳамун сурха гузаштан намехоҳӣ ё ки паласвара зер кардан намехоҳӣ маҷбурот мекунанд ҳамира хеле унам рафта дар ин паласаи худам қади рафтаистам яхеле вай мекунад қафоша дар пеш туғри мекунад хай маҷбури тормоз кунӣ ё ки паласара зер кунӣ хеле хеле боли як замонаи ронандаҳои таҷрибадор мегӯянд солҳои ахир шумори онҳое ки оддитарин қоидаҳои роҳро намедонанд вале пушти чамбари мошин мешинанд хеле зиёд шудааст. бинобар нишондоди Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, ҳар сол аз 100 000 сокини Тоҷикистон 18 нафар дар роҳ ва дар пайи садамаҳои нақлиётӣ мефавтанд. тақрибан дар 2 соли ахир дар Тоҷикистон бар асари садамаҳои нақлиётӣ беш аз 700 нафар ҷон бохта ва 2300 тани дигар маҷрӯҳ шуданд.